шаҳри хуҷанд ва бархе аз минтақаҳои вилояти суғдро чангу ғубор фаро гирифт. Ба гуфти обуҳавошиносон, ин ҳолат 2 рӯзи оянда низ давом мекунад. Он эҳтимол ба саломатии инсон хатар эҷод мекунад. Махсусан онҳое ки ба бемории диққи нафас гирифторанд, бояд ба саломатии худ эътибори махсус зоҳир намоянд. Духтур Моҳира Юсупова мегӯяд ки дар ин вақт бояд то ҳадди имкон тирезаҳои хонаро пӯшанд, то чангу ғубор вориди манзили истиқоматӣ нагардад. Ҳамчунин ҳангоми ба кӯча баромадан аз ниқобҳои тиббӣ истифода намоянд. Ба он шахсоне ки илтиёби музмини роҳи нафас доранд, мо мегӯем ки вақте ки хел ҳаво чанг дорад, ғубор дар ва шамол, беҳтараш набароянд чунин ҳаво ва ҳангоми алгар бемор шудан албатта мо муолиҷа таъин мекунем. Чархондан, шуштани роҳҳои нафас бо малҳои дезинтоксикатсионӣ ва муолиҷа мекунем бо препаратҳои десенсибилизатсионӣ ки зидди аллергияӣ. Духтурон мегӯянд ки бояд намнокӣ нисбатан баланд карда шавад. Истеъмоли зуд чой ва ё оби ҷӯшонидашуда инсонро аз ҳолатҳои нохуш нигоҳ медорад. Махсусан дар ҳолати ифлосшавии ҳаво бештар ба гирифторони бемории диққи нафас ва кӯдакон аҳамият дода шавад. Ба гуфти духтур ва мушоҳидаҳои ӯ, давоми 2 рӯзи гузашта кӯдакон ва калонсолон бо аломатҳои атсазанию сулфа муроҷиат карданд ки шумораашон нисбат ба дигар рӯзҳо бештар буд ва яке аз сабаби он ифлосшавии ҳаво буд. Организми инсон лопардҳои роҳи нафас, бинӣ, гулӯ қобилияти безараргардонӣ дорад ва ҳангоми часпидани ҳамин чангу ғубор ба лопардаҳо ва мӯякчаҳои роҳи нафас, онҳо ҳангоми атсазанӣ бароварда партофта мешаванд ва ин агар ва одами солим бошад ва роҳи нафаси он шахс солим бошад, албатта сироятнопазириш баланд бошад, ҳангоми атсазанӣ шустан бо солим шуданаш мумкин. Не агар бемории музмин дошта бошад ё ки бронхиальная астма ё ки бемориҳои боди гармӣ дошта бошад, авҷ мегирад. Чангу ғубор на танҳо ба табиату кишоварзӣ, балки пеш аз ҳама ба саломатии инсон таъсири манфӣ расонида сабаби авҷ гирифтани бемориҳо мегардад. Ғайр аз ин, заррачаҳои хурдтарини чангу ғубор метавонад вирусҳоро ба нуқтаҳои бехавф интиқол дода бемориҳои гуногунро ба вуҷуд меорад. Аз ин рӯ барои пешгирӣ калонсолон ва ҳам кӯдакон худро муҳофизат намоянд. Аломатҳои бемории бандшавӣ, бинӣ, гулӯ, сулфа ва дарди чашм мебошад ки дар ин маврид нисбати шахсони осебпазир чораҳои зарурӣ андешид то солимии ҷомеа нигоҳ дошта шавад. Гузориши Манзура Бахтиёрзода, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.